салом, умедворам хуб ҳастед. дӯстони хубам, дар назди суди шаҳри Серб қарор дорам. ҳаво 26 дараҷа гарм аст. айни ҳол соат 11:30 дақиқа. вақте ки вориди ҳамин суд мешавам, бовар кунед, ҳамон парвандаи ҷиноятӣ нисбати ҷабрдида ҳувайдои 5 сола ба ёдам меояд. бовар кунед, ҷигарам реш мешавад. худо, ин чӣ гап аст? рӯзҳои охир чӣ қадар ноболиғон таҷовуз мешаванд, кушта мешаванд, бераҳмона кушта мешаванд. чӣ хеле дар Тоҷикистон духтари 8 сола аз раёни Рӯдакӣ рӯзи 4 дуздида ва рӯзи 5 яъне ки ӯро кушта шуда дарёфт карданд аз тарафи ҳамсояи худ. бовар кунед дӯстон, ҷигарам реш шуд. То ба кай ин рӯзҳо давом медода бошанд? То ба кай? чун ин рӯзҳоро бовар кунед ҳеҷ модарон тоқати шунидану дидан надоранд. ва вақте ки ман нав шунидам ҳамин воқеаро дирӯз, ҷигарам реш шуд. бовар кунед ки нахуд ки ба ин дараҷа бераҳмӣ, чӣ хеле мегӯянд аз бегонагон чаро бинолам ҳар он чӣ кард ба ман ошно кард. дар ватани худ, мусалмони худ, духтари 8 сола ки бо фарзандони ӯ яъне дӯстӣ мекардааст, бо фарзандони ӯ яъне ки дугона будааст ва он падари разил ба хона даъват карда ӯро фиреб карда, таҷовуз карда, баъдан ба қатл мерасонад ва реза реза кардааст. инро бовар кунед, шунидам ман дар ютуб бисёр нафароне ки монданд дар каналҳои худ дидам, дилам реш шуд. бовар кунед, дигар тоқат накардам. дар саҳифаи фейсбукам навиштам, дар саҳифаи фейсбук навиштам ки чунин аҳволро дида бояд ки уламои дини мо бетараф набошанд. бояд ки кумитаи занҳо, кумитаи ҳифзи ҳуқуқи кӯдакон, бояд ки ҳамагон, чӣ ҳуқуқшиносо, чӣ журналистҳо бетараф набошем ва вокуниш ниҳон диҳем. яъне ки нишон додани вокуниш ин сабаб ин аст ки бояд ки яъне сари масъалае омадан дар кор. то ба кай дар як сол шумо бинед чӣ қадар ноболиғон таҷовуз мешаванд, шиканҷа мешаванд, ба қатл мерасанд, хоҳ аз тарафи падару модар кушта мешаванд, хоҳ аз тарафи ҳамсояҳо кушта мешаванд. ин як бовар кунед фоҷиа аст, трагедия аст. шахсан ман ҳамчун модар вақте ки чунин воқеаҳоро мешунавам, дилам реш мешавад. ҳеҷ тоқат намекунам, ҳеҷ худамро бовар кунед чандин рӯзҳо нороҳат ҳис мекунам, барое ки модар ҳастам, зан ҳастам. барои ҳамин хуб мешуд ки ҳамин айни ҳол ҳукми қатл моратория аст ва хуб мешуд ки ҳамин мораторияро дар баъзе ҷиноятҳо, масалан таҷовуз ба номус, ё ки масалан гирем ҷиноятҳои куштор бо бераҳмии махсус, чӣ хеле ки як зан 4 нафар фарзанди худро кушт, ва ҷиноятҳои дуздӣ, яъне кӯдаконро медузданду дигар аз онҳо дараку паяке нест. ҳамин ҳукми қатл оиди чунин ҷиноятҳо яъне ки барқарор мешуд, чунин ҷинояткорҳо ба ҷавобгарии сахт, яъне аз ҳама ҷавобгарии вазнин, яъне ҳукми қатл гирифтор мешуданд. чунинҳо дигар лоиқи зиндагӣ кардан надоранд. бовар кунед, ин чунинҳо умуман лоиқи дар ин ҳаёт будан надоранд. онҳо дили сангин доранд. онҳо муддати 25 сол 30 сол я умраам шинанд, дар он маҳбас ягон фоидаре ба давлат намеоранд. баръакс аз нони давлатам мехӯранд, дар он маҳбас мешинанд истироҳат карда ва хуб мешуд ки онҳоро несту нобуд мекарданд. онҳоро несту нобуд мекарданд ва намегузоштанд ки онҳо яъне ки зинда монанд. онҳо инсон шуморида намешаванд. онҳо лоиқи номи инсон нестанд. онҳо садқаи номи инсон шаванд.
барои ҳамин дӯстон дилам реш шуд ва вақте ки ба ин суд ворид шудам боз ҳамон ҳувайдои 5 сола ба ёди ман омад. бовар кунед ашк аз чашмонам рехт ва даромада натониста истодам. соати 12 мурофиаи судӣ сар мешавад ва ман бовар кунед дар ёд омад ва бояд ки мо бетараф набошем нисбати чунин яъне ки қотилон нисбати чунин инсонҳое ки аз ҳайвонам бадтаран мубориза барем ва вокуниш нишон диҳем. олимҳои дин ва нафароне ки кормандони масъуланд бояд ки онҳо низ ба давлати мо ба роҳбари давлати мо муроҷиат кунанд то ки ҳамин нисбати чунинҳо ҳукми қатл барқарор шавад то ки сафашон тамоман нест шавад аз ҷомеа. бигзор дар ҳаёт набошанд, бигзор онҳо нест шаванд. дар амони худованд бошед ва модарону падарони азиз фарзандони худро эҳтиёт кунед, ба ҳар ҷо намонед. ҳозир боварӣ на аз ҳамсоя асту на аз дигар аст, на аз хешу табор аст. эҳтиёт бошед, саломат бошед, дар амони худованд бошед. ман ба мурофиаи судӣ медароям, ба суди шаҳри серпухов. дар ҳамин толор суди ҳувайдои ғурамаргро дидам.